Salam alaikum. Va alaykum. Barıştı. Niştiya. Koru. Saat Föyz özüraşda. Şavkorda. İnşallah dixon. Xayr xela. Xabdayım. Xela dam girifte. Ramazan demo zajda. Ba xulosay omadem ki mo گفتم یعنی یکشنبه می اومدگی بعد لبونم که خود ای سببی که در صدای کوچه دواری و صدای کوچه روزای یکشنبه مزگره با یک هفته دیگه قفوش زدیم. نه اکه گاب دا صدای کوچه شدنش نیستای برای کی و مشی داجه همون صدای کوچه را بر وقتار بگذارونیم بریم اونجا کنیم بعد دا تیوری صدای کوچه دا مثال هفته آخران شای ما قطعی فینالیست باید ترک کنم قطعیش کار کنم دا مثال خیلی من همون مقصد هستم که یک دیگر زنده طرف قدرت کردن بشه این صدای کوچه شا پیدی نسیم نمیکنم و دلم باید ترک کنی که فینالیست بله با همین خاطر روزی چهارم میشه 16 و کلندر رو уже دیدم 16 روزی 14 خواهی 14 ایول نصیب کرده باشد نامرین زنده باشیم باتل لین ویست ناوی کنسی و فکرم روبارو کنم زرمانده نمیتونیم من نمیدونم ما یا ویدیو کردم دیمش باید روبارو میشید و فکرم خیلی توبره برای که روبارو برای چی کردن نمیتونیم که ایستابا که уже арtisты чекатом сделать дагер. Шел неким дару бару уже батл. Батл интересный решава. Барами хай амханида мақсад рӯзи 14 ҳама каса клуби Pride дар клуби Pride соати 2:00 яъне 14:00 даромад 50 сомонӣ боз як батли дига ҳам мешава амрӯз батли Lilves ва Rally ҳаматона интизор мешавем батл девонаи бад мешава да батли Lilves Rally кам насиб карда боша ҳамон рӯз мешава ба фикрам вали яъне қисме ки ба фикрам амрӯз мешава ду батл ҳамат касе мухлиси Лендан мухлиси Навикай мухлиси Rallyкай ё Lilves короче мухлиси хезе авлод ё мухлиси батл ё ки просто мухлиси батли бихезем биёем ҳаматон аждад дорем ҳамон батлера ки аждад доштем ахир мезгара нашуд доварон чӣ гуфтам мехедад ки короче ки натур бояд бошад любой кас аввал шиданаш да шава мада фарқ надора якум вариант буд дуюм вариант агар шава хусрав шава ба фикрам намешава барои ки и ая тараф ма қатъи наздикай ва намехом ки дар имина ҳамин батли сериёзни вай судя шава барои ки батл ранге ки типа карьерара решад мекунад чӣ хеле ки бо и мақсад батли вазбинай батли даркорияй бояд одами наздик ба ма ба довари ма нашавада ки бо нагам ки мисол инаи шиносихча овард ва гол шадахтиш додан ҳамин сабаб ма олия батли дига бояд ғайри нави гемси қатъи он кас дига кунам ва довари ӯро обязательно хусрав эке гарирея мемонем не ғайри нави гуфтестам қатъи он кас дига ма обязательно мекунам ва мехом як бор хусрав эке гариреи дар батли ма иштирок кунам ва мара судид кунам хай ин масъаларо ҳал кардем масъалаи дига мее ки моҳи август насиб карда боша батли сол 2019 мешава иштиёк призо 20-5 ранги усола не ки ай усола исолаш як фарқ мекунад ки мақсад то охира меравад батл хали маймузӣ намешавад ва майдонаш дигай агар хоҳиш хеле чӣ гуфтани хоҳиш иштирок дорӣ надорӣ хоҳиши иштирок беҳад бениҳоят сахт дорам ва сабабе ки кору бором зиёда ва фикрам наметавонам барои ки ҳамин батлери солда касе ки иштирок кардагиай мисол медона азоби тайёриша ва чизоша ту бояд 24 соат бекор бошӣ фикри соперники оянда такунӣ дар борааш биковӣ дар борааш бинависӣ ва ма дар камтарак вақти тангай намешава ба фикрам аз сабабе ки мисол шав 14 соата мисол вақти кории ма аз соати 6 бега то 8 саҳара далш меом хоб мера мисол аз 6 соат хобра биага рӯзат ба ҳам мегзара ва вақти батл тайёр кардан нестай тем боле барои чемпионат вообще чиз намешава барои ки чемпионат дар 2 ҳафта пас ё ки 3 ҳафта пас максимум батли повторот меяд успед намекунад нашуд гуфти дар бораи соперники бояд фикр кунӣ ягон чӣ бикорӣ ва худат ба мондагии одамое ки бояд ҳам батл ба иштирок кунанд хотиррасон мекунем ки
20 نفر یعنی باتل تاریخی دعوت کرده میشه 20 نفر باتلره و خدمون دعوت میکنیم یعنی هم باتلره که вже وقتی شما ادیت بوی میشناسید اما 16 نفر و 12 نفر دیگه چی میشه شخصایی که мехоҳам мисол иштирок кардани намедонам шумо ҳамонро медонем ҳар короче ҳами ҳамхари гапҳо касе намедонам медонам хитш мекунад корбора баъд раванд саломат гап нест души интизор мешавам атона рӯзи батл яъне 14 июл дар майдони батл яъне клуби прайд соати 2:14 бошед майли гап нест